дар ин ҷо либосҳои тарроҳони маъруф ва ороишгарони шинохта ба чашм намерасад. Ширкатдорони нахустин озмуни зебоӣ барои афроди дорои имконияташон маҳдуд бо либосҳои дар ихтиёр доштаашон омаданд. ҳар яки ин бонувон нақшаҳои худро дорад. мактаби олиро буд кардагӣ баъд ин ман дар ягон ҷо хеле кор кардагӣ набудуму як бора хеле ба ҳамин касалӣ дучор шудум. ҳоле 7 сол шуда дар ҳамин маробачаи маъюбӣ шудагиам ва мехоҳам дар ҷомеа мавқеи худро ёбам. лайло нодирова 18 сола ҳадаф дорад ба дигарон собит кунад ки афроди маълул аз одамони солим фарқ намекунанд. мо ҳам пеш равем бояд. мо бояд халқ ба нишон диҳем ки мо қафомонда нестем. ман намехонаму лекин ман самоучка чӣ мешавад точки аз забони англисӣ русӣ инҳоро медонам. боз гохе вақт агар шавад дар аммо қишлоқи худамон дарс медиҳам. назира мехоҳад ба ҳамтоёнашон ки ба мисли ӯ дар аробача ҳаракат мекунанд намуна шавад. ҳамаи одамо зебоянд. аслан зебои ду нав мешавад: ботинӣ ва зоҳирӣ. танҳо мушкил дар ин аст ки баъзе одамон ба худашон боварӣ доранд, бархе не. ман ба худам эътимод дорам ва мехоҳам дигарон низ дар мисоли ман гузоштани қадамҳоро шурӯъ намоянд. ба фарқ аз дигар сабқатҳои зебоӣ дар ин озмун аъзои ҳакамон ба симои зоҳирӣ ва ҷилваи ширкатдорон дар саҳна баҳо намедиҳанд. озмун ҳамагӣ аз ду бахш иборат аст. нахуст 12 ширкатдор дар бораи худаш маълумот медиҳад. дар қисмати дуввуми озмун ҳунари худро ба намоиш мегузоранд. давре маълум шуд аксари онҳо ба дӯзандагӣ ва кадбонуӣ иштиёқ доштанд. ташаббускорони ин чорабинӣ мегӯянд ҳамаи ширкатдорон хуб ҳунарнамоӣ карданд. ба ғолибон ашёи рӯзгор ва маводи ороишӣ тақдим шуд. се асосии проблемае ки имрӯз вуҷуд дорад ба мо баён кунед. мо мехостам гуфтам ки якум ин проблема ин қонунҳое ки айни ҳол дар ҷумҳурии тоҷикистон вуҷуд дорад, ин қонунҳоро мо дар пиёда кунем, яъне ки иҷрои ин қонунҳоро пеша кунем. ин якум. дуюм, ин як муҳити дастрас таъсис додан барои шахсони маъюбият дошта. ва сеюм, мониторинг оиди ҳамин дастрасӣ, муҳити дастрасӣ кардан. ташаббускорони озмуни зебоӣ ҳамчунин тӯли чанд рӯз намоишгоҳи махсусро баргузор карданд ки дар он маҳсули дастони афроди дорои имконияташ маҳдуд ба маъраз гузошта шуд.